расман муҳорибаи рейтинги дар вазни 57 килограмми UFC байни Аскар Аскаров бо рекорди 14-1 ва Брендон Ройвел бо рекорди 14-6 рӯзи 16 октябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. ягона ҷангваре ки Ислам Махачевро шикаст додааст, Адриано Мартинс, боварӣ дорад ки ҳамдастаи ӯ Чарлз Оливера Ислам Махачевро шикаст дода метавонад. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман дида истодам ки Махачев ҳамчун варзишгар ва ҳамчун мард аз назари ҷисмонӣ инкишоф ёфта истодааст. фикр мекунам ки ӯ барои бисёри ҷангварҳо проблема хоҳад шуд. аммо ба ҳар ҳол дар ин муҳориба мо ба ғалабаи Оливера боварӣ дорам, чунки ӯ чемпион аст ва ӯ айни замон дар қуллаи баландии карьераи худ қарор дорад. вақтҳои охир ӯ бо рақибони хеле сахт вохӯрда буд ва ҳамаи онҳоро шикаст дода буд. чизе ки Ҳабиб дошт, Махачев он чизҳоро надорад. ислам эҳтиётона меҷангад. ӯ ғалабаҳои пайдарҳами хуб дорад. ӯ инкишоф ёфта истодааст, аммо ӯ бояд ки бисёр чизҳоро исбот кунад. лекин бояд гуфт ки муҳориба ин муҳориба аст ва дар он ҳама корро шуданаш мумкин аст. Оливера ҷангвари хатарнок аст. ӯ метавонад ки Исламро ба нокаут рӯй кунад ё ин ки бо тариқи усул шикаст диҳад. ӯ метавонад ки ҳамлаи Махачевро тоқат кунад ва баъд ӯро шикаст диҳад. ман агар ставка мекардам, пулҳои худро дар ғалабаи Чарлз Оливера мемондум, гуфтааст Мартинс. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев дар карьераи профессионалии худ ҳамагӣ як боғ дорад ва ин боғ соли 2015 дар муҳориба зидди маҳз Адриано Мартинс шуда буд ки ӯ Исламро дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. баъди ҳамон мағлубият Ислам дигар шикаст хӯрдагӣ нест, аммо Мартинс боша чанд маротиба шикаст хӯрд ва баъд ӯро аз UFC ронданд. дӯстон, шумо дар ин суханҳои Адриано чӣ фикр дорен? метавонед фикротона нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. дӯстон, аллакай рӯзи 14 октябр варзигари машҳури тоҷик Муин Ғафуров яке аз муҳорибаҳои муҳим дар карьераи худро мегзаронад. муҳориба зидди ҷангвари бразилӣ Диего Силва барои камарбанди вазни 61 килограмми ташкилоти LFA. муҳориба дар амрико дар майдони Сентфорд Пентагон мегзарад. ин муҳориба дар карьераи Муин нақши калонро мебозад, чунки ташкилоти LFA яке аз ташкилотҳои калон ва машҳури амрикоӣ аст ва чемпионҳои ин ташкилот имконият пайдо мекунанд ки бо ташкилоти UFC шартнома банданд. чихеле ки дар боло қайд карда муҳориба дар вазни 61 килограмм мегзарад ва одатан ҳамаи чемпионҳои ин вазни LFA бо ташкилоти UFC шартнома бастанд. барои ҳамин ғалаба дар ин муҳориба ба Муин на танҳо камарбанд меорад ва ҳамчунин ин ғалаба барои Муин дарҳои UFC-ро мекушояд ва Муин метавонад ки боз як ҷангвари дигар аз Тоҷикистон дар UFC шавад. дастаи Муин хабар доданд ки тамринҳо ва омодагии Муин дар сатҳи олӣ гузашт ва айни замон онҳо вазнкамкуниро оғоз карданд. дӯстон, ин муҳориба ҳам барои Муин Ғафуров ва ҳам барои мухлисони тоҷик хеле муҳим аст ва барои ҳамин мо ба Муин ва дастаи ӯ муваффақият ва танҳо ғалаба орзумандем ва боварӣ дорем ки Муин дар ин муҳориба ғолиб шуда ҳам соҳиби камарбанд мешавад ва ҳам бо ташкилоти UFC шартнома мебандад. барои ҳамин дӯстон, биёед дар поёни ҳамин навор Муин Ғафуровро дастгирӣ мекунем, чунки хиди ҳозир пеш аз ин муҳориба дастгирии мо барои Муин Ғафуров хеле муҳим аст. ҳатман дар канали мо обуна шавен ва биёен дар ҳамин навор 10 000 лайк ҷамъ мекунем ва мо навор оиди тарафҳои сахт ва сустии Муин ва рақиби ӯро омода мекунем. чанд рӯз пеш дӯстон, мо 20 000 лайк ҷамъ карда тавонистем. барои ҳамин мо боварӣ дорем. мо ба шумо боварӣ дорем ки 10 000 лайк ҷамъ мекунем. аммо боша баҳри шумо ин навори ваъдадодаро омода мекунем. то боздид хонободу сарбаланд бошен.